Ассалому алейкум бародаро, марҳамат. Барои шумо як велосипеди тоза ёфтам. Мошини соли 2006, мотори 1.8 бензини, 4 диска балончош нав. Мошин задагӣ пусидагӣ надорад, задагӣ пусидагиша ҷавоб мега соҳибаш. Ина види беринаш тоза, ягон хиршидагӣ сарапи марапи надорад. Види бериш беҳад тозаи хушрӯ. Мошин сборкаи Европа. Шохшои болош ҳамаш аст. Дудар электропакет. Даруни салонаш. Сидельнои ақиб, палатка ҳамаш аст. Климат контрол, старт стоп, мултирул дутарафа. Сидельниё, обогрев сидельни. Чордараш электропакет. Ба каминкошам қад рост. Ҳамаша дора. Кондиционерам дора, кондиционерш кор мекунад мега соҳибаш. Ҳамаш кадаги тайёр. Аз системаи моторшам мебинем. Мошин дар любой ҷишта гарантия мега соҳибаш. Баъд дили пул биёем бинем. Ин номерои соҳибаш. Марҳамат занг занем. Ҳамаша бупурсем. Мотор, оценкаи пешаш. нархи мошин боша 100 000 сомон мега бо муомилаи нағз мешавад. Пеш биёем устодон кунем. Баъд дили пул биёем савдо кунем.